ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад. дар ин барномамон мо пешкаши шумо як тане, ду тане то 5 та хонаи фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон мешаванд, бо диққат гӯш кунед. ду хонага бо таъмир дар бозори Корвон, инчунин яктаи дигар ду хонага бо таъмир дар Гипразем, ҳар ду хонагоҳо бо нархҳои бениҳоят хуб мебошанд. се хонага дар кӯчаи Испечаки дуи шаҳри Душанбе, инчунин ду хонага дар Ленинград ноҳияи Рӯдакӣ ва ҳавлии фурӯшӣ дар поёни Корвони шаҳри Душанбе. яъне дар имрӯза навормон аз 5 та хона 4 тааш аз шаҳри Душанбе мебошад ва як тааш аз ноҳияи Рӯдакӣ. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. ва дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. мо чанд намуд реклама дорем, ҳамашон гуногун мебошанд, барои ҳамин ҳатман дар WhatsApp нависед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаҳоро якта ба якта қайдномарои соҳибошон пешкаши шумо мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар пушти бозори Корвон, обтови назди 9-10 дарвоза аз тарафи пушт. ду хонага мебошад бо масоҳати 43 метри квадратӣ. дӯстони азиз, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 399 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг пурсон шавед. хона дар 4 ошшона ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошшона иборат мебошад. бинои новостройка. ду хонага 43 квадрат бо таъмир бо чизу чора бо нархи 399 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг пурсон шавед. ҳар ду рақам WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем ҷойгир аст. дӯстони азиз, маҳаллаи Навбаҳор, ду хонага мебошад бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 6 ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошшона иборат аст. дӯстони азиз, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. соҳиби хона менависад ки об свети доимӣ ҳаст. нархаш бошад 450 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки бино аз 6 ошшона иборат аст ва бино лифт надорад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона чун ҳар вақта дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. ду хонага 46 квадрат дар 6 ошшона бо таъмир бо чисту чора дар Гипразем бо нархи 450 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Испечак ду ҷойгир аст. дӯстони азиз, бинои лаби роҳ, се хонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 10 ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 11 ошшона иборат мебошад. дӯстони азиз, дар наздикии хона масҷид аст, бозорча, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, фитнес клуб, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бениҳоят яке аз минтақаҳои хуб аст. дӯстони азиз, бино дамавои техпаспорт дорад. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 800 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг пурсон шавед. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона ҳар ду рақам WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат. се хонага 72 квадрат 10 ошшона бо таъмир дар кӯчаи Испечак 2 бо нархи 800 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. занг занед. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар ва барои муомила кардан пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинград ҷойгир аст. дӯстони азиз, бино дар назди роҳи Калон ҷойгир мебошад. ду хонагаи пурра ҳаст.
яъне сетат реза дорад, ошхонааш реза дорад, ҳарду ҳуҷрат реза дорад. ҳоҷатхонаву ҳамомаш алоҳида мебошад. дӯстони азиз, ҳамаи хона бо ғишти пухта, ҳамаи перегародкош кардагӣ бо плюс 10,000 сомон да дӯстони азиз маҳсулот дорад барои идомаи таъмири хона. худи хона чӣ хеле гуфтем, ду хонага 67 квадрат дар 7 ошона, бино аз 8 ошона иборат аст. дар бино лифт ҳаст дӯстони азиз. ҳоло сар навдагиянд, чунки каме корҳои таъмирӣ мондагӣ, лекин дар бино албатта ки лифт ҳаст. хона коробка хай маълум аст, бетаъмир, нархаш бошад 395,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дару экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз, ин чизро фаромӯш накунед. нархи хона 395,000 сомонӣ. боз ҳамчун бонус аз тарафи соҳиби хона туҳфа зиёда аз 10,000 сомонӣ дар даруни хона маҳсулот ҳаст барои идомаи таъмири хона. марҳамат ҳамаш аллакай баровардагӣ дар ҳамон даруни хона ҳаст. барои ҳамин марҳамат аз номи канали Dom TJ зан зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳарду рақам WhatsApp доранд. марҳамат. бениҳоят як варианти хуб аст. хубияш дар он мебошад ки духонагаи пурра ҳаст, ҳама перегородкош кардагӣ. дар наздикиаш бозорчаи Ленинград, бозорчаи фабрика, якчандта мактабҳо ҳаст, боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, масҷид аст дар назди бино ва дигар чизҳои даркорӣ. бино дар назди роҳи Калон бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ транспорт зиёд мебошад. аз автобусу маршрутка сар карда то таксиву ғайраву ғайра. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон ҷойгир аст. ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Қаҳрамон, наздики роҳи Калон, назди мактабда ҷойгир аст. назди бинода дӯстони азиз, дарвоза ба дарвоза мактаб аст. бениҳоят минтақаи хуб мебошад. мактаб, масҷид, боғчаи кӯдакона, ҳамаш бозори корвон худашам наздик мебошад. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикияш ҳаст. худи ҳавлӣ иборат аз 5 сотиқ замин мебошад. бинои 2 ошонага дорад ва дар умум иборат аз 8 дар хона мебошад. ҳуҷраҳояш бениҳоят зиёд аст. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст, таъмирам ҳаст. нархаш бошад 1,5 миллион сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед дӯстони гиромӣ. рақамҳои соҳиби хона ҳардуяшон WhatsApp дорад. ҳавлӣ дар бениҳоят минтақаи хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. аз раҳи Калон, аз ҳамон шоҳроҳи Душанбе бохтар на он қадар дур мебошад, наздик аст. барои ҳамин марҳамат, зан занед, пурсон шавед, омада аз пешӣ дида маслиҳат кунед, савдо кунед дӯстони азиз. нархаш савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. албатта аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инги Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.